ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 309 муҳорибаи довталабӣ дар вазни сабук байни Оливейра ва Чендлер баргузор гардид, ки ин муҳориба тамоми 5 раунд идома дода ба фоидаи ду Бронкс ба анҷом расид. Ӯ дар ин реванш бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда тавонист. Муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар опсияния ва дар якум комментария закрепид шуда. Ҳозир бошад суханҳои Оливейра ва Чендлер баъди муҳориба аз дохили ОКТАГОН. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Табрик ҷаноб. ма бо ғолиб Оливейра. Чарлз, дар ҳақиқат ин баромади сатҳи чемпионӣ буд. ин чӣ гуна ҷанг буд, ин чӣ гуна ҷанги олӣ буд ва ин чӣ гуна охирон раунди беҳтарин буд. фикрҳои худро оиди ин муҳориба баён кун. пеш аз ҳама шукри худованд, ин имконияти беҳтарин буд. Ташаккур Ню-Йорк барои чунин пешвозгирӣ. пеш ма ҳамаи ғалабаҳои худро ба духтарчаам мебахшидум, лекин чанд муддат пеш ма писардор шудум, Доминик, ва ин ғалаба барои ӯст. ин шахс яке аз ҷангварони сахттарине ҳаст, ки бо ки ма ҷангидагиам. ӯ арзанда аст ки дар ин ҷо бошад ва ма ӯро сахт эҳтиром мекунам. шумо ду муҳорибаи беҳтарин доштед. ва Чарлз, ман медонам ки ин муҳорибаро қабул кардан барои ту риски калон буд. ту яке аз довталабони асосии ин дивизионӣ, лекин ин ғалаба айниқ бояд ки туро барои боз як муҳорибаи унвонӣ барад. фикрҳои худро дар ин бора баён кун. Дана, Хентер, Мик, муроҷиати ман ба шумо, кае ки муҳорибаи унвонӣ набошад, январ, феврал, фарқ надорад кай, дар куҷое ки набошад, касе ки ғолиб мешавад, ма тайёрам. Оливейра, хонумон ва ҷанобон, табрик ҷаноб. Чендлери оҳанин, Майк. пеш аз ҳама ин панҷум раунд яке аз бузургтарин раундҳое буд, ки ман дар ҳаёти худ дидам. баъди оне ки ту 4 раундро бой додӣ, эҳтиёт карданро як су гузоштӣ ва дар панҷум раунд ҷангиданро оғоз кардӣ. ҷо, ягона коре ки ман карда метавонам, чӣ гуна ки амрикоиҳои бузург мекунанд, эҳтиёткориро як су гузоштан. Мэдисон Сквер Гарден, оё ин дурахшон набуд? ман якчанд визовҳо тайёр кардагиам. ман бояд ки имрӯз баромада вазифаи худро иҷро карда ғолиб мешудум. акнун ман ба ислам визов дода наметонам, чунки дар навбат Чарлз аст. барои ҳамин шояд ки Макс Холлоуэй барои камарбанди БМФ ё ин ки Конор Макгрегор. агар ки ту ягон вақт проблемаҳои худро ҳал карда тавонӣ, мо касбиҳо дар ин ҷо октагонро гарм мекунем, лекин мо хавотир мешавем ки ту Конор дар куҷоӣ. баргард ва маро шикаст деҳ, агар ки тавонӣ. бо савол дорӣ ҷо? савол нест ҷаноб, ин муҳорибаи беҳтарин буд. ташаккур. Чендлер, хонумон ва ҷанобон.